салом алейкум дӯстони азиз, айни ҳол мо дар фурудгоҳи марказии шаҳри Душанбе қарор дорем ва бояд гуфт ки яъне сафар ба муҳоҷират дорем, ба кӯчаҳои ғарибӣ меравем ва бояд гуфт дӯстони азиз ки мо ҳатман дар пайи навор кардани канал ҳастем. танҳо дуогӯ бошед дӯстони азиз, мо якчанд наворе ки мо ба наздикӣ партофтем сабти қиматшои салим, мо ин навора бисёр кӯшиш кардем, пайдо кардем, ёфтем ва партофтем ва баъдан як чизи дигарро бояд гуфт ки бо як сабти дигар аз бачаке ки нав дар балдубон мо сабт карда будем, онам тайёр кардаги ҳастем. худо хоҳад мо агар рафтем масалан ба Питер, дар он ҷо ки агар интернет хуб аст, мо ҳатман он наворро барои шумо пешкаш месозем. худованд нигаҳдортон бошад. барои мо бошад дӯстони азиз роҳи сафед. ташаккур.